равзанаи трансфери рӯйдоди зиёде дар худ дошт. баъзе гузаришро пайхас мекардем, вале баъзеи дигар мухлисонро хайрон кард. имрӯз ҳамон трансферҳои ногаҳониро менигарем ки шояд муваффақ нашаванд. наворро аз Деклан Райс оғоз мекунем. хато нафаҳмед, гузариши Райс ба Арсенал барои ҳарду тараф фоидаовар буд, вале хоҳиши Ситиро ба ин футболбоз дида гуфтан мумкин аст ки шояд Деклан оиди ояндааш қарори дуруст набаровард. Артета аниқ дастаи нав сохта истодааст, вале он ҳоло ҳам хом аст. бале, Арсенал солҳои оянда шояд дар Премер-лига рақобати ҷиддӣ кунад, вале имконаш аст ки онҳо ҷоме ба даст оварда наметавонанд. ана гузариш ба Манчестер Сити каме кафолат барои қаҳрамониҳо дошт. агар нақшаҳои Арсенал мисли хостаи Райс амалӣ нашавад, шояд Деклан аз қарори худ пушаймон гардад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. гузариши Месси ба Майами ҳам саволҳоро дар худ дорад. ҳамаи дастовардҳои Леоро дар футбол дидан мушкил аст гуфтанд ки Месси аз қарораш пушаймон шавад, вале Месси ба дастаи Интер Майами пайваст ки дар таҳхунаи ҷадвал ҷой дорад. агар бозиҳои даста хуб нашаваду фишор болои Лео зиёд гардад, хубаш бо пули бештару диққати камтар ӯ ба Арабистон мерафт. ҳамчунин эҳтимолан аз муносибати худ бо Барселона пушаймон ҳам шавад. ӯ дастаро дӯст медорад ва мехост ки аз нав якҷо шаванд. албатта бозгашт кори мушкил буд, вале бо додани вақт шояд корҳо ба хубӣ анҷом меёфтанд. ҳамаи ҳамин меҳри Леоро ба Барса дида гуфтан мумкин аст ки дар оянда ӯ аз қарори худ пушаймон хоҳад шуд. чун Ҳарри Кейн ҳоло тарки даста накардааст, ӯро ҳам қайд мекунем, чунки гуфту шунид бо Бавария хело босуръат пеш меравад. Кейн дар Бавария хуб менамояд. ӯ ташнаи рақобат барои ҷомҳо аст ва талоши зиёд мекунад, вале агар кораш омад накунад, шояд дар Премер-лига мондану шикастани рекорди Алан Ширер бо беҳтарин нишонзании лига дар таърих барояш хубтар бошад. яъне агар Бавария дар Лигаи Чемпионҳо камёб нашаваду Кейн танҳо ҷомҳои Бундеслигаро ба даст орад, ӯ бояд ба фикр равад ки ҷоми Бундеслига барояш пурарзиш буд ё рекорди ҳамеша дар давлати худ. гузариш ба дастаҳои бузург пушаймонӣ меорад. ҳамин аст ҳақиқати футболӣ. Арда Гюлерро ҳам ба ҳамин категория дохил мекунем. пайвастан ба дастаи Реал Мадрид орзуи ҳар як футболбоз аст, вале шомилшавии бармаҳал каме риск дар худ дорад. беҳтар мешуд агар дар дастаҳои миёна худро боз сайқал медоду, баъд ба гигантҳо мепайваст. ҳатто Холланд ва Беллингем пеш аз ба Сити ва Реал омадан дар Дортмунд бозӣ мекарданд. мо ягон бадбинӣ надорем, балки аз таҷриба гуфта истодаем. ба Мартин Одегард нигаред, Такифусу Кубо, Тео Эрнандес, Лука Йович ҳама саросимавор ба Реал гузариш карда буданд ва ба таланти хуби худ нигоҳ накарда аз қарори худ пушаймон шуданд. ҳолати Гюлер ҳам монанди ҳамон аст, чунки нимҳимояи Реал Мадрид ҳоло ветерану ситораҳои ҷадид дар худ дорад. мавқеъ ёфтан мушкил аст ва агар иҷора диҳанд, ғуруби корномаи Арда дар Реал оғоз мешавад. аммо ҳоло ҳамаш хушбахтона хуб аст. нимҳимоятгари нави Барселона Илкай Гюндаган ҳам каме қарори аҷалӣ гирифт. муҳлаташ дар Сити анҷом ёфт ва Пеп мехост ки ӯро нигоҳ дорад, вале Гюндаган Барселонаро интихоб кард. Хави ҳам Барсаро аз нав ба по хезонда истодааст, вале мисли Арсенал ҳоло ҳам хом ҳастанд. мавсими оянда чӣ хел мешуда бошад? агар Барселона боз ба Лигаи Аврупо афтаду Манчестер Сити аз ҷомаш дифоъ кунад, Гюндаган аниқ аз ин кораш пушаймон хоҳад шуд. боқӣ мондан дар Манчестер Сити ҳамчун капитани даста беҳтар аз пайвастан ба дастаи навсоз мешуд. нимҳимоятгари дигаре ки қарори хуб набаровард, ин Мейсон Маунт аст. ӯ дастаи кӯдакии худро тарк кард ва ба рақибони азалӣ пайваст ки мухлисонро ба бадбинӣ нисбаташ оварда расонид. баъди гузаштани 1-2 сол ӯ бо ноком шуданаш дар Юнайтед аз қарори худ пушаймон хоҳад шуд. Маунт дар Челси 14 сол бозӣ мекарду узви оила буд, вале ҳоло кореро кард ки тарафдоронаш хиёнат меноманд. саҳифаҳои даста ҳатто хайрухуши хуб бо ӯ накарданд, вале бо Аспиликуэта ва Лофтус-Чик инро шоҳид шудаем. ба ҳамин тамом дӯстон, фикри худро оиди чунин қарорҳои футболбозон дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.